иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70. хатарноктарин ҷинояте ки дар радифи экстремизм ва терроризм ба мафкура, рӯҳу ҷисми инсонҳо таъсири бебунёд мегузорад, ин нашаҷалобӣ аст. новобаста аз он ки кулли ҷомеа аз харобсозии воситаҳои нашаддор ва ҷиноятҳои вобаста ба он хуб огаҳ аст, аммо гурӯҳҳои алоҳида ва ё муташаккили нашаҷалоб дар гирдоби нафс ғуттавар буда талош мекунанд аз ҳисоби фурӯши воситаҳои нашаддор сарват ба даст биёваранд. боиси таассуф аст ки нашаҷалобон аз он ки бо кирдори ҷиноятии худ оқибат зиндагии равшану озодро ба торикии маҳбас иваз мекунанд, бадтар аз ин ҳазорон нафар аз истеъмоли воситаҳои нашаддор заҳролуд ё мубталои марг шуда, дар пасманзари ин боз садҳо хонаводаҳо аз таъминот ва кӯдакон аз меҳри падарӣ солҳо бенасиб мемонанд. бо малакаи баланди касбии оперативии кормандони вазорати корҳои дохилӣ боз фаъолияти як иттиҳоди ҷиноятии нашаҷалоби трансмиллиро муайяну ошкор карданд. амалкарду кирдорҳои хатарноки ин иттиҳоди ҷиноятӣ на танҳо дар дохили кишвар, балки дар чанд соли охир фарогири мамлакатҳои осиёи миёна ва федератсияи Россия низ будааст. ҳангоми амалӣ намудани чорабиниҳои муштараки оперативии ҷустуҷӯӣ бо ҳамтиёни худ аз вазорати корҳои дохилии федератсияи Россия санаи 25 августи соли 2023 барои ба муомилот баровардани 55 килограмм воситаи нашадори нави героин шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Комилов Маҳмадалӣ Мирзоалиевич, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе дастгир гардид. дар натиҷаи санҷиши минбаъда маълум гардид ки ин миқдор маводи нашадор аз шумораи 200 килограмм фиристодаи гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ ба Федератсияи Россия ба шумор рафта, боқимонда аллакай ба муомилот бароварда шудааст. коркарди минбаъдаи ин амалиёт нишон дод ки гурӯҳи муташаккили ҷиноятии трансмиллиро шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳамроев Азамат, қаблан Болтаев Анна Ҳамроевич, соли таваллудаш 1964, сокини деҳаи Юлдош Ашуруфи шаҳри Турсунзода, дар ҳайати беш аз 10 нафар роҳбарӣ карда, дар давоми 10 соли охир бо гурӯҳҳои нашаҷалоби Афғонистон алоқаи ҷинояткорона барпо намуда, мунтазам ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, махсусан ба Федератсияи Россия маводи нашаддорро ба муомилот бароварданд. ҳамроев Азамат дорои ду шаҳрвандии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия буда, бо 5 зан зиндагӣ барпо намуда соҳиби фарзандони зиёде аст. номбурда бо аъзоёни гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби худ воситаҳои нашаддорро аз ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути нақлиёти боркаш ва қатораҳо дар дохили маҳсулоти мевагӣ бор намуда ба дигар давлатҳо интиқол медодааст. ҳамин тариқ ҳангоми амалӣ намудани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ 18 октябри соли 2023 аъзои фаъоли ин гурӯҳ шаҳрванд Зокиров Довудхон Раҳматуллоевич, соли таваллудаш 1969, сокини деҳаи Боғистони шаҳри Ҳисор дастгир гардида, аз махфигоҳи яке аз хешовандони ӯ 308 килограмм воситаи нашаддор дарёфт ва мусодира карда шуд, ки аз ин ҳисоб 281 килограмму 300 граммашро маводи сахттаъсири героин ва 26 килограмму 700 граммашро нави нашаддори ҳашиш ташкил медиҳад. дар умум ҷамъи воситаҳои нашаддори ба муомилот баровардаи ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ дар Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон 363 килограмм, аз он ҷумла 336 килограмму 13 килограммашро маводи сахттаъсири героин ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Ҳамроев Азамат ва аъзоёни гурӯҳи ӯ бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, аз ҳисоби кормандони вазорати корҳои дохилӣ ва Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи оперативӣ тафтишотӣ ташкил карда шуда, рафти тафтиши парвандаи ҷиноятӣ зери назорати прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои тафтишоти оперативӣ 9 нафар аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятии нашаҷалоби трансмиллӣ муайян ва аз онҳо 7 нафар дастгир гардида,
ба ҳабс гирифта шуданд. дар натиҷаи пурсиши зокиров довудхон ӯ чунин нишондод дод ки ҳамроҳи фазамат роҳбари гурӯҳи муташаккили ҷиноятии нашрҷалоби трансмиллӣ ҷиҳати интиқол додани маводҳои нашрдор ба Федератсияи Россия мунтазам ба аъзоёни гурӯҳ бо доллари амрикоӣ ҳаққи хизмат медодааст. барои дар қутиҳо ҷо кардани героину чарс дар мал $60,000 додагӣ аст. ҳангоми мусодираи маводи нашрдор маълум карда шуд ки зокиров довудхон бо устокорӣ ва маҳорати хоса дар хонаи истиқоматиаш сехи махсусро сохта барои амалӣ намудани ҳадафи ҷинояткоронаш таҷҳизоти техникии ҳавобарории компрессор, тамғаи бразер ва арраи электрикӣ харидорӣ намудааст. номбурда дар сехи мазкур дар дохили клёнка ба миқдори 500 грамми воситаи нашрдорро ҷой карда баъди баровардани ҳавои дохили он клёнкаро дар қабати картони қутиҳои махсуси картонӣ пинҳон ва атрофи онро ширеш мекунад ки он ба тахтачӯб монанд мешудааст. ҳангоми убури дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ягон намуди воситаҳои техникӣ аз ҷумла рентген ва сагҳои хизматӣ дар дохили қутиҳо ҷой доштани воситаҳои нашрдорро муайян кардан натавонистанд, чунки бӯи воситаҳои нашрдор ба атроф паҳн нагашта ҳатто онҳо нури рентгенро намегузарониданд. 56 кило героин гирифта дар даруни кардонҳои қутиҳои бананд бо аппаратҳои махсус бурида ҷо кардум, клей кардум. барои ҳар як кило ҷо кардагӣ ман $100 медод. соли 2022 як бор овард 120 кило героин овард. ман бо ҳама хел ба ҳамон тарз ҷо кардум 12,000. бо як бори дига овардак чарс овардак 486 кило ваям бо ҳамон тарз ҷо кардум $448,000 мешуд. соли 2023 281 кило героину 27 кило чарс овард ҷо кардан ки коргарои ҳифзи худ мо дастгир кардан. аз рӯи нишондоди аъзои фаъоли ин гурӯҳи муташаккили нашрҷалоби трансмиллӣ зокиров довудхон маълум гардид ки ин гурӯҳи муташаккили нашрҷалоб солҳои охир зиёда аз 1,5 тонна воситаҳои гуногуни нашрдорро ба Федератсияи Россия интиқол доданд. аз рӯи ахбороти оперативӣ ҳамаи нафароне ки барои қочоқи маводи нашрдор дар ҳудуди ҷумҳуриҳои Узбекистон, Қирғизистон ва Федератсияи Россия дар чанд соли охир дастгир шуданд, аз ҳисоби воситаҳои нашрдори ин гурӯҳи муташаккили нашрҷалоби трансмиллӣ буданд. дар натиҷаи амалӣ намудани чорабинҳои тафтишотии оперативӣ маълум гардид ки гурӯҳи муташаккили нашрҷалоби трансмиллӣ бо маблағҳои дар натиҷаи бо роҳи ҷинояткорона ба дастовардаашон бархилофи моддаи 262 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон молу мулки зиёде харидорӣ намуда онҳоро ғайриқонунӣ ба расмият дароварданд. тафтиши дороиҳои ин нашрҷалоби байналмилалӣ ба қавли Анна Човандоз воқеан ҳам чӣ дар ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Федератсияи Россия хеле зиёд аст. 7 манзили истиқоматӣ, 1200 чорвои майда, 91 сар асп, аз ин 15 сар аспи бузӣ, 19 уштур, 11 адад воситаҳои нақлиёти гуногун тамғаи сабукрав ва боркаш, 6 фермаи чорвопарварӣ дар шаҳри Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон, наздики 6000 гектар қитъаи замин, 7 иншооти нимсохта, 2 мағозаи либос ва 1 мағозаи тилло, 15 килограмм тилловорӣ. дар Федератсияи Россия ҳудуди шаҳри Тивер ва Қазон 1 фермаи калони чорвопарварӣ ва 200 чорво, 5 қассобхонаро соҳиб будааст. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон 1 корхонаи истеҳсоли ламинат ва манзили зисти гаронбаҳо дорад. аъзоёни дигари ин гурӯҳи нашрҷалоб ки дар рафти коркардҳои оперативӣ муайян ва дастгир шуданд, инҳо Мустафо Қулов Ғайрат Туимродович, санаи таваллудаш 12 ноябри 1984, сокини деҳаи Юлдош Ашуров, ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода, соҳиби 2 зан ва 10 фарзанд. наркотикҳои ки тағом хонаи ҳоҷи Довуда буд 3-4 бор бурдагӣ бурда боғда дуронишида мева дурони коробкада буд дуронишида мева пуркара мошинда бор кара додагӣ. барои ҳамин корон тағоим Болтаев Анна ба ман 450,000 сум додагӣ. Раҳимов Исматулло Неъматуллоевич, санаи таваллудаш 11 феврали 1990, сокини деҳаи Боғистон, ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор, соҳиби 2 зан ва 3 фарзанд.
ман дар ошхонаи ҳоҷи Довудхон кор мекунам зиёд аз 5 сол. خب бегоҳни тақрибан соатҳои 11 мара гирифта ба хонааш бурд, гуфт ба ҳамин коробкаҳои бананро дар Lexus, тамғаи номраш Lexus бор карда ба хонаи ба блок Чашмасор, ба хонаи бародари Ҳаёт бурда фаровардем. дар ҳамунҷо мо фаҳмидем ки коробка дар ҳақиқат дарунаш героин аст. қутбиддинов Мирзо Ҳаёт Насриддинович санаи таваллудаш 4 январи 1983, сокини деҳаи Чашмаи Саидони шаҳри Ҳисор, оиладор, соҳиби 4 фарзанд. ҳамаки Довудхон зада соати 12 шаб ки агар коробка бибарем дар хона ҷобаҷо кунем овард 21 адад коробка оварем, коробки банан дар каҳдон ҷобаҷо кардем. баъди биромаданаш гуфт ки маводи мухаддира. Бухориев Меҳриддин Муҳиддинович санаи таваллудаш 1 январи 1973, сокини кӯчаи Нусратулло Махсум, бинои 118 ҳуҷраи 44, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, оиладор, соҳиби 4 фарзанд. ман дар Федералия Россия кор мекунам. 2018 аз ин ҳоҷи Довуд гирифта будам 2 героин 2 кило наша гирифта будам. Наша гирифта ба ҳисоби 550 гузарондам. Бод соли 2019-20 буд як бор дига гирифта будам аз ҳамаи ҳоҷи Довуд. кило наша гирифта будам, героин гирифта будам ва одамои қучон расонда додам. дар ҳисоби ҳамин кор $1000 ба ман расонда додам. дар ҳар сари Кӯрашон дар Москва мекардед? дар Федератсияи Россия чӣ хел шумо воситаи нашадури нави героина ба даст меовардед? Ки ба шумо дастрас мекард? ба ҳисоби телефон точка дост мекардам, ҳамина рафтан мегирифтан одамои мо. дар умум чӣ қадар маблағ фоида дида ҳамин фурӯши нашад? ягон дар ҳамун 4 кило гузаронам $4000 фоида дига ҳамагӣ. фақат шумо героин мегузарондед? не ман наша гузарондагӣ мисод нашоша. аъзоёни дигари ин иттиҳоди нашаҷалоби трансмиллӣ, роҳбари гурӯҳи ҷиноятии Нашаҷалоб, гумонбаршуда Ҳамроев Азамат, соли таваллудаш 1964, сокини деҳаи Юлдош Ашурови шаҳри Турсунзода, Давлатов Амриддин Вайсиддинович, соли таваллудаш 1976, сокини ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, Раҳматуллоев Иноятулло Сунатуллоевич, соли таваллудаш 1982, сокини шаҳри Ҳисор ва сокини деҳаи Юлдош Ашурови шаҳри Турсунзода, Акобиров Исломиддин Мирзохуҷаевич, соли таваллудаш 1976, дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд. дар дораи ҳамкориҳои байнидавлатӣ, мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар кишварҳо талош дорад дигар аъзоёни ин иттиҳоди ҷиноятии нашаҷалоби трансмиллиро низ дастгир созанд. зиёда аз 10 нафар аъзои муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ дастгир гардида ва 4 нафари аъзои ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоб бошад дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд. ҷомеа аз таҳдиди паҳну фурӯши воситаҳои нашаддор ба миқдори махсусан калон ҳифз гардид. аммо шумораи фарзандони зиндаятим, хонаводаҳои бепадар ва оилаҳои зиёде аз таъминот солҳо бенасиб мемонанд, ки воқеан ҳам боиси ташвиши ҷомеа ва давлат аст. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.